салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷи. имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори кӯшониён қарор дорем. ба шумо нархнавоҳои турбаи полиэтилен ва фетинг яъне запчастош, бочкаҳо аз 200 литр то 5 тоннага, мешалка барои бетон, станок шлиповка, трамбовка, лебёдка, токарный станок, станок барои сморозкунӣ ва дигар станокҳоро гап мезанем. дӯстони азиз, видеоро то охириша тамошо кунед. дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавиду я лайк қайти дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. гузаред тамошо кунед. агар ай канал наёфтед ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. шланги 50 16 атмосфера 18 сомона. Бо ин ҳеҷа шланги 40 ҳаста. Ана якм сорти 8 атмосфера 8 сомона. Баъд бо шланги 25 ҳаста. 25 8 атмосфера 3 сомону 50 дирам. Инаи дим сорт ҳаста. 2 сомона ҳаста. Бо инаи 2 сомону 50 дирам. Шланги 25 дим сорт. Шланги дим сорти 6 атмосфера 3 сомон. бо шланги 32 ҳаста. 3 сомон ҳаста. бо 3 сомону 50 дирам ҳаста. бо 4 сомону 50 дирам ҳаста. бочкаи ай 200 литра дорем то 5 тоннага. 200 литра як қабата 300 сомон ҳаста. ана ду қабаташ ки боша 350 сомон. 300 литра як қабаташ 400 сомон, ду қабаташ 450 сомон. 500 литра як қабата мон ки боша 550 сомон, ду қабата мон боша ана 650 сомон. се қабата дорем бо 750 сомон ҳаста. ана як тоннага як қабата 1000 сомон, ду қабата 1150 сомон. се қабаташ 1300 сомон ҳаста. бо бочкаи 2 тоннага дорем як қабата 2200 сомон, як қабаташ 2200 сомон, ду қабаташ 2600 сомон. 3 тоннага мон боша як қабаташ 3200 сомон, ду қабаташ 3600 сомон. 5 тоннага ду қабата дорем 6500 сомон ҳаста. бо 3 қабаташ ҳаста 7500 сомон. бочкаи 1 тоннага решеткага ё паддон дорам, баъд решетка дорам 850 сомон як донаш. 1 тоннага. як қабата фақат як қабата фақат амиқаям як қабата. боҷа бо запчастош ҳам ҳаста. ана ё муфтам барои сайдинит кардани ам шланго муфтаи 20 25 ба далши бо 32 40 50 60 75 90 110 рафтан мегира. бо ё адаптера барои ки барои нархош гап назадем брат. муфтаи 20 8 сомона, муфтаи 25 10 сомона, муфтаи 32 15 сомона, муфтаи 40 20 сомона, муфтаи 50 35 сомона, муфтаи 60 50 сомона, муфтаи 75 85 сомона, муфтаи 90 бош 120 сомона, муфтаи 110 ана 250 сомон. ана ё бо адаптер аста иҷа. ё барои чи? ё ам барои амуд ованохи. барои нами пайваст кардан. мақсад ай оҳан ба шланг пайваст мекунид. оҳаное ки резба доранд зугонро. бо ё атводое ки мақсад ам ягон ҷояшон ки чӣ мешаванд? қад мешаванд. амбо мебурем мақсад ё ҷое ки 90 градус чӣ дорад. ё нархош нархои ишам ки боша иш 10 сомона ана 25 15 сомона 32 20 сомона ё перехода. переход ё мақсад шланг дигар тарафиш 25 я тараф дигаш 20. ана ё метавонӣ ки ай ҳами запчаст омада бигирӣ истифода барида 25 ба 20 32 ба 25 40 ба 32 40 ба 25 50 ба 40 50 ба 32 ҳамёра шлангота метавонӣ. ана ё ки боша трайника ё се тарафа се тараф метавонӣ ки об ба ё чандя 15 сомона 20 я 25 20 сомона 25 20 сомония 32 25 сомон 30 сомон. бо вентилош ҳаста. вентилои ана 25 20 32
40 50 ҳаман намуд размериш ҳастак то 110. баъд далшиш дига хе мешавад, дига система қатӣ мешавад, мақсад затвору задвишка бошам аста. Вентилам ду намуд мешавад, муфтавой мешавад, резбавой утики се намуд. ана мақсад ки ёам қариб нархушон қатиам ё савқадар мекунанда, мақсад муфтаи 15 вентили 15 сомонай 25 25 сомонай 35 сомонай ҳам херафтан. баъд сор доранда, мақсад якум сорту дим сор эронию хитоӣ доранд ҳамиё. бо ҷа запчастои утики дорем, мақсад барои турбои калонам ҳастай, барои турбои майдашам ҳастай, трайник ҳастай, ҷа атводу полатводу ринг ҳастай, тамоми намуди чизо ҳастай да трайникош. атводошам ҳастай, аями 400 саркадагӣ боша то 25 то 20 ҳастай. боҷа ина переходои 50 ба 40 40 ба 32 40 ба 25 инаи системашам мақсад дамо ҳастай мешавад. инаи трайникҳоай, трайник 32 ба 32 32 ба 20 32 ба 25 25 ба 25 25 ба 20 ана ё ҳастанд. бо заглушка ё барои ҳамун мақсад охири овтай ҳамро маҳкам мекунем да. заглушкаи 63 50 75 40 32 25 то размери 20 ҳастанд. ва атводош ҳастанд, атводои утики. системаое ки ман гуфтесам ҳама ё утик мешаванд. система ана бо рингошам ҳастанд. ринго гуфтеси ё барои чия? Чӣ хеле рингоам оҳан турбоҳои оҳанӣ ба турбаҳои пластмасӣ гузарондан аст. флянс мезаниша, баъд бол қатӣ чӣ мекунӣ? Пайваст мекунӣ. ринг ҳамин рола бозӣ мекунад. ва иҷа бо хамут ҳастад. хамутои 20 саркадагӣ то 315 ҳастад. оҳания пластмасия? пластмасиян ё. хамуто мақсад турбаи шумо 75 ё 60 ҳамун дар 75 60 пайваст мекунена. баъд чӣ мекунем? вихиди 25 мебурем, вихиди 20 мебурем, вихиди 32 то 300 то размер 350 ҳаст, 315 ҳаст. ба у далши боло ҳама переход. ҳамун 15 чанд сум сар мешава? охири нарх потолокш 20 5 сомонай 25 10 сомонай 32 15 сомонай. баъд ҳамун нархҳо ҳамиам қариб ҳамун нархҳоям. ба 50 25 сомонай 60 ки боша, 30 сомонай 75 40 сомонай 90 45 сомонай 110 55 сомонай ҳам хе рафтан мегиранд, далши боло рафтан мегиранд. мо дар инҷа турбаи канализатсиони 110 дорем, 25 сомон 1 метрш, 160 ки боша 40 сомон, 280 сомона 1 метрш, 250 120 сомона 1 метрш. бо турбои барои оби давлени дорем 6 атмосферага 250 мон 150 сомона. баъд 200 дорем 4 атмосферага талшинаи 7 метриш 120 сомона. бо 160 барои оби давлени дорем метрш 100 сомона. турбаи 160 дорем 6 атмосферага 1 метрш 90 сомона. бо 8 атмосферага дорем 1 метрш 120 сомона. турбаи 125 6 атмосферага дорем 55 сомона. ана турбаи 140 ам дорем метрш 45 сомона. бо иҷа бо мо хайбо шланг дорем, шлангои 50 боло 60 75 90. турбаи 50 дорем бо иҷа мо 8 атмосферага 12 сомона 1 метрш. бо 75 8 атмосферага дорем дар иҷа мо 1 метрш 25 сомона. 12 атмосферага дорем 1 метрш 35 сомона. 63 дорем ана 8 атмосферага 1 метрш 18 сомона. бо ё фақат барои овои давления нака. барои овои давления бо 12 атмосферага 60 метрш 21 сомона. арзонуш ҳам ҳастай хеле? арзонуш агар бисёр бисёр заказ кунанд, мақсад ай завод чӣ мекунем мо? заказ мекунем ай завод. доставка чӣ хеле? доставка шлангора турбора хай агар бисёртарак боша 200 метр боло боша, барое ки рулонаи мо 100 200 метриянд боло боша, мо ҳам дуруни шаҳрда доставка мекунем.
топеш таксиёшон агар районҳои дур бошад. ина дӯстони азиз шланго заказ кардани бошед, дар бораи нархнавои ҳамин шланг пурсидани бошед, ин ҳамин номерда занг занед, пурсед. ина дӯстони азиз, ина мешалкай нархш Нархи 4,5 сомони. 4,500 сомон. 160 литра. Аҳа, и чанд сомон? И 3,5. ина ми чи ака? И насоза я? Это карный станок. И барои резьба броди кори архила. Вагон дарше не конки. А? Не. Мешалкай и чанд литра? 750. Аҳа. Чанд сомон? И 11. 11000 сомон. Газонка силка. И сирх чанд е? И 3800 сомони. ин 3800 сомон. Неҷа компрессор аст. Калони чанд е инами? И 620 литра. 320 литра? Чанд сом? 11000 сомони. 11000 сомон. ана ё барои чи ака? И вертолет меган. Барои шлифовка. Шлифовка. И чанд е? И 7000 сомони. 7000 сомон. ана и сима рост мекунам? Симбос кунак. Аҳа. 5000 сомони. 5000 сомон. И трамбовка. И биё ё? Навош ҳам аст ҳамҷа? ина навош. Трамбовка. Трамбовка 4000-5000 сомони. 4000 сомон. Электрический. Электрический. Я симбос кунак. Символско. И чанд е? Компьютер мияй. Компьютерни. И 12000 сомони. 12000 сомон. ина ми трос Лебедка. давай мекуна кана ли? Лебедка. Лебедка и чанд е? И я тона ҳаста 4000 сомони. 1 тонна. ана ё. Я сварка. Сваркаи калон. Ари ампера шада 630 500 400. ина инҷа амперша. 630 чанд е? И 6000 сомони. 6000 сомон. 500. И 5,5 ай. Уш 4,5 ай. 4500. Ҳамон 6 хата калон. ина ми чи е? зад мотор бензини ай. Барои ҳар чиз истифода мекунаш. Барои вада помпара, барои и чанд сомон? и 4000 сомони. 4000 сомон. И токарный станок, а? 5000 сомони. Ара леса. Далбешка. ана и чанд сомон? 5000 сомони. 5000 сомон. И трамбовкаи лошадочный, а? Бензини. Бензин. Ё чанд е? Ям 6000 сомони. 6000 сомон. раҳмати калон амаки. ина дӯстони азиз, и амакин фақат нархоша гап зада номерашона надодан. ҳай навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. саломат бошед.